бахшида ба соли футболи оммавӣ дар тоҷикистон, соли бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон дар Бразилия. Дар фаззои хонадони шумо барномаи гол аз телевизиони Сафина. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди таби хуш ва истироҳати бо фароғати шумо ба нашри навини барномаи гол шурӯъ мекунем. даври шашуми бозиҳои лигаи миллии футболи мамлакат бо вохӯрии дастаҳои энергетик ва вахши қурғонтеппа дар варзишгоҳи марказии пойтахт шурӯъ гардид ва маротибаи сеюм пай дар пай дастаи энергетик дар ҷамъи ин вохӯриҳо ба мағлубият дучор шуд. шарҳи барномамон дар ин бора. варзишгоҳи эҳтиётии марказии пойтахт ки энергетик бозиҳои хонагии худро дар он мегузаронад аз мухлисон холӣ буд. шояд ба эълону рекламаҳо таваҷҷӯҳ накардани масъулини дастаҳо бошад ки мухлисон ба варзишгоҳҳо кам меоянд. бешубҳа набудани мухлисон ҳам ба ҳунарнамоии футболбозон таъсири худро мерасонад. бозии энергетик ва вахш бо ҳуҷуми соҳибони майдон оғоз ёфт. баъди зарбаҳои алишер холмуродов ва шавкати ҳотам, энергетик метавонист ҳисобро дар ин дидор боз кунад, вале маҳорати олии дарвозабони вахш Фатҳуллои Иззатулло вахшро аз гол эмин нигоҳ дошт. дар як маврид зарбаи Шодибек Ғафоров ба тири дарвозаи энергетик бархӯрд. қисми аввал бо ҳамин натиҷа анҷом ёфт. дар қисми дуввум ҳам бозии шавкати ҳотам ва Шодибек Ғафоров чашмрас буд. Шодибек Ғафоров дар як фурсати мувофиқ бо дарвозабон Миралӣ Муродов як ба як баромад, вале ин ҳолат ҳам барбод рафт. баъди он ки дар дақиқаи 58-уми бозӣ дар майдони назди дарвоза Кароматулло Саидовро зада аз пой афтониданд, довар бо таъини зарбаи 11 метра футболбозони энергетикро ҷазо дод ва ин зарбаро Далер Шарипов бо маҳорати олӣ ба ҳадаф зад. 1-0 вахш ба сафи пеш баромад. дар дақиқаи 61-ум дастпарарони Тоҳир Мӯминов аниқтараш Абдухалил Боронов қариб буд ҳисобро тағйир диҳад, вале маҳорати касбии Миралӣ Муродов энергетикро аз голи дуввум раҳонид. ҳамин тавр энергетик дар бозии сеюми пайдарпайи худ мағлуб шуд ва вахш ғалабаи аввалини худро дар бозиҳои сафарияш ба даст овард. новобаста ба вазъи молиявии даста, вахш кӯшиш дорад таби ҳазорон нафар мухлисони худро шод гардонад. аз бозӣ мо қаноатманд шудем. ин бояд гуфт ки мо бачаҳои мо қариб як ҳафта буд ки машқ накарда буданд, аз барои ки мо сарпараст надоштем. дастаи вахш ҳозир як вазбини аз сар гузаронда истодааст. аз барои набудан бачаҳои мо қариб як солси маош гирифтагӣ нестанд. ин ки ба он нигоҳ карда мо хеле миннатдорем ки бачаҳо гапи моро гирифтанд, ба майдон баромаданд, хеле бозии нағзшон доданд. чаро сарпарастҳо аз шумо дур шуданд? намедонам, дар вилояти Хадлон нест ягон одаме ки ба дастаи вахш сарпараст кунад. агар сарпараст набошад чӣ мешавад тақдири даста? намедонам, мо ду бозӣ аст ки ба мо ҳозир раҳмат ба Федератсияи футболи Tojikiston ки барои мо роҳгироро дода истодааст. рӯзи душанбе бо тасаббуси Федератсияи футбол вохӯрӣ дар вилояти Хатлон бо раисон мешавад. мумкин ки кори мо ҳал шаванд. яке аз дастаҳои пурқуввати лигаи миллии футболи Тоҷикистон Хайри Ваҳдат номбар мешавад. дар даври шашум футболбозони ин даста дар сафар аз Регари Тадас бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуданд. набудани бозигарони асосии даста чун Мирзобек Мирзоев ва Баҳодур Шарипов ки аз ҷониби Кумитаи одоби Федератсиони футбол аз ҳуқуқи иштирок дар се бозӣ маҳрум шудаанд, ба сифати бозии ин даста бетаъсир нахоҳад монд. роҳбарияти тими Регар Тадас алҳол дар бораи соҳиб шудан ва ё мубориза бурдан барои медалҳои чемпионат чизе нагуфтанд, вале бозии даста оҳиста оҳиста ба маҷрои дурусти худ медарояд ва гумон меравад ки яке аз довталабони асосӣ барои медалҳо ҳамин дастаи бо таҷрибаю номдор хоҳад шуд. дар ҳузури 4000 мухлис футболбозони Регар Тадас тавонистанд ҳарифи пирӯзи худ Хайро бо натиҷа 1-0 мағлуб намоянд. ягона голро дар дақиқаи 45 Фирӯз Раҳматов ба нишон расонида шумораи голҳояшро ба 5 адад расонид. дар чемпионати имсола тавре пештар ҳам гуфтем, дағали дар майдони бозӣ бештар ба мушоҳида мерасад. дар рақобат миёни ин дастаҳо 6 нафар бозингарони Регар Тадас ва 2 нафар аз тими Хайр аз ҷониби довар Равшан Ишматов огоҳӣ гирифтанд. агар ба ҳамин шакл бозиҳои минбаъда ҳам идома ёбад, аҷаб нест мураббиён барои пур кардани ҳайати асосии дастаҳояшон ба мушкилӣ рӯбарӯ шаванд.
пешади мусобиқа Истиқлоли Душанбе дар даври шашум дар майдони худ дастаи Равшани клубро қабул кард ва бо натиҷаи қотеи 9-1 пирӯзӣ ба даст овард. шарҳи ҳамкоронамон дар ин маврид. истиқлол ягона дастаест ки то ҳол ягон бозиро набохтааст. дар ду мусобиқаи мавсими солҳои пешин танҳо Равшан метавонист бо Истиқлол баробар бозӣ кунад ва барои унвони чемпионӣ мубориза барад. лекин он давраҳо гузаштанд ва аз нигоҳи танқисии молиявӣ бозигарони беҳтарини Равшан ба дигар дастаҳо рафтанд. акнун бори вазнини унвони чемпиониро бардоштан ба дӯши ҷавонону наврасони тими Равшан гузошта шуд. дигар таҷрибаи малакаи дифоъ ва ҳамлаҳои барқвор бо ҳамон ҳайати пурқувват парешон шуд. танҳо ҳамон мухлисони дилсӯзи Равшан ки ба номи Равшану бозигаронаш садоқат доранд дастаро тарк накарда ба бохту пирӯзии он тан доданд. новобаста ба ҳисоби 9-1 онҳо то охир дастаро дастгирӣ карданд ва дар дақиқаҳои охир Равшан тавонист голеро ба сама расонад. ба гуфти мураббиёни даста танҳо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон тавонистааст ки то имрӯз Равшан ҳунарнамояшро дар Лигаи миллии футбол идома диҳад. фардо чӣ мешавад касе намедонад. дар ин вохӯрӣ Комил Саидов муаллифи 4 гол ва Дилшод Восиев 3 гол гардида. Ромиш Ҷалилов ва Фатҳулло Фатҳуллоев 1 голи зада. голи ягонаро аз дастаи Равшан Хуршед Абдуллоев ба сама расонид. چهار گل میزنیم خیلی خرسند خیلی تاثیرات баланд. شما در ҳайати дастаи Истиқлол пештар ман дидам ки дар ҳайати эҳтиётӣ истодед. имрӯз дар қисми аввал бозӣ кардед, пурра бозӣ кардед. барои чӣ ин тавр аст? این چیزی مربی ما است. مربی میبینه در کدام حالت ما حالتی که تیار باشیم اون ما را در در حیات اساسی میموند. اگر که کمتر تیار نباشیم یا که یگام ضرب خوردگی یگام جو با حیات احتیاطی میموند یا که بازیمون مثلا در اون درجه نیست که با مربی معقول است بعد در چی میشیم؟ فکر میکنم که بعد این 4 گل زده شما همیشه در حیات اساسی بازی میکنید. همینطور نیست؟ یکمش از ما وابسته است بعد از مربی که موند ما حرکت میکنیم که در حیات اساسی بازی کنیم. дар даври шашум хуҷанд дар майдони худ бо натиҷаи 1-0 клуби марказии варзиши Артиш Помирро бо натиҷаи 1-0 паси сар гузошт. нишонзанҳои беҳтарин Дилшод Восиев ва Комил Саидов мебошанд ки ба дарвозаи ҳарифон 7 голӣ заданд. ҳафтаи гузашта дастаи мунтахаби то 17 солаи мамлакат бозии таҷрибавии худро бо дастаи Истиқлол барпо кард. футболбозони мо охири ҳафта ба шаҳри Бокии Озарбойҷон барои иштирок дар ҷоми Каспий сафар мекунанд. дастаи мунтахаби футболи то 17 солаи кишвар дар доираи омодагиҳо ба мусобиқаи байналмилалии ҷоми Каспӣ ки дар Боку доир мешавад бо клуби футболи Истиқлоли Душанбе вохӯрии санҷишӣ анҷом дод. дастпарварони Салоҳиддин Ғафуров аз рӯзи 29 моҳи равон рақобатҳои худро дар ҷоми Каспӣ 2014 оғоз менамоянд ва ин дидор яке аз санҷиши асосии бозингарон баъд аз тамринҳои пайваста мебошад. ҳарчанд бозингарони дастаи якачини то 17 солаи кишвар дар дақиқаҳои аввали вохӯрӣ ҳисобро кушоданд, вале футболбозони Истиқлол на танҳо ҳисобро баробар карданд, балки дар нимаи аввали рақобат бо 2 голи задаашон пешсаф шуданд. то дақиқаи 25 бартарият ҷониби футболбозони ҷавон буд, вале бетаҷрибагӣ ва ҷисман омода набуданашон ба қисмати минбаъдаи бозӣ таъсир расонд. дар нимаи дуюми вохӯрӣ сармураббиёни ҳарду даста бозингаронашонро зудзудӣ вазъ карданд то футболбозон имкони нишон додани маҳорати худро пайдо намоянд. то охири бозӣ клуби футболи Истиқлол боз 2 голи дигарро ба сама расонид. ҳамин тариқ ҳисоби ин вохӯрии санҷишӣ барои дастаи мунтахаби футболи то 17 солаи кишвар бо нишондоди 4-1 бар нафъи клуби футболи Истиқлол ҷамъбаст шуд. баъди ин дидор мураббиёни даста аз камбудиҳои ҷойдошта хулосаҳои амиқ хоҳанд баровард.
ҳафтаи гузашта мураббиони футболи тоҷикистон Шариф Назаров аз мансаби худ истеъфо дод. барои иттилои ҳарчи бештар мо бо Шариф Назаров вохӯрдем. шариф назаров 68 сола буда ба ҳайси мураббии футбол машҳур аст. хизмати ӯ дар дастовардҳои Помири Душанбе беназир мебошад. маҳз таҳти роҳбарии Шариф Назаров Помир ба Лигаи олии чемпионати СССР соли 1988 роҳ хат гирифта, баъдан то пош хӯрдани Иттиҳоди шӯравӣ дар Лигаи олӣ муваффақона бозӣ кардааст. Шариф Назаров ба ҳайси сармураббии дастаи Алмарихи Миср ҳам фаъолият кардааст. таҳти роҳбарии Шариф Назаров Помир бандаи ҷоми кишвар гардидааст. вай солҳои 1994-1995 дар Узбекистон сармураббии дастаи Навбаҳори Намангон буд. баъдан дастаи Варзоби Душанберо 2 бор солҳои 1999 ва 2000 чемпиони Тоҷикистон ва 1 бор барандаи ҷоми кишвар кардааст. солҳои 2001-2002 сармураббии дастаи Фаррухи Ҳисор, солҳои 2003-2005 сармураббии Авиатор, баъдан Парвози Бобоҷон Ғафуров, солҳои 2006-2007 сармураббии Химаи Душанбе буд. Авиатор бошад бо роҳбарии ин мураббии пуртаҷриба 2 бор 2003-2004 соҳиби медалҳои биринҷӣ шуда, 1 маротиба соли 2004 ҷоми Тоҷикистонро ба даст овардааст. Шариф Назаров ягона намояндаи Осиёи марказӣ мебошад, ки ба дарёфти унвони баландтарину фахрии мураббии шоистаи СССР соли 1991 муваффақ гардидааст. ӯ ҳамчунин мураббии шоистаи Тоҷикистон ва корманди хизматнишондодаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон буда, соли 1988 соҳиби унвони фахрии корманди шоистаи фарҳанги Тоҷикистон гардидааст. 6 соли охири президенти клуби Регар Тадаси Турсунзода буд. Ягона мураббие, ки бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон соҳиби ҷоми давлати Конфедератсияи Осиё шудааст, Шариф Назаров мебошад. ӯ бо дастаи мунтахаби олимпӣ ҳам кор кардааст. Результат, честно сказать, не особо. сабаби аз мансаб истеъфо доданам он аст, ки вақтҳои ахир даста он қадар натиҷаи хуб нишон надод. дар даста тағйиротҳои зиёд ворид шуданд. аз тарафи дигар кам кардану барҳам додани вазифаҳо дар даста матраҳ шуд. аз ин ба хулоса омадам, то фаъолиятамро хотима бахшам. албатта аз футбол дур шуданӣ нестам. кӯшиш мекунам ба футболу футболбозони тоҷик кӯмаки худро расонам. ҳаст ҷое ки фаъолиятро давом додан мумкин аст. пешниҳодҳо ҳастанд ва ман онҳоро меомӯзам. то ҳол дастовардҳое ки ба ман насиб шудааст аз ёдам нарафтааст. соли 2006 мо тавонистем соҳиби ҷоми даъват шавем. ҳоло футболи моро дастовардҳо дар пешанд. фикр мекунам, ки Федератсияи футбол барои боз ҳам равнақ ёфтани футбол тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. рӯзи 29 май даври ҳафтаи мусобиқоти Лигаи миллии мамлакат баргузор мегардад. аз сабаби он ки дастаи мунтахаб ба тайёрии худ оғоз мекунад, бозиҳо аз рӯзи 31 май ба рӯзи 29 май гузаронида шуданд. хайр, то бозид, то барномаи ояндаи гол дар телевизиони Сафина. шоду пирӯз бошед.